ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Домти Ҷен. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 25 сентябри соли 2021 1000 рубл 155 сомонӣ, $100 1131 сомониву 70 дирам. Дар имрӯза набормон 15 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз Душанбе, Хуҷанд, Бухтар ва ғайра. Барои ҳамин ҳатман навбора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. дӯстони азиз, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. Агар хона гуфтаиста бошед, дар комментария нависед чӣ хели хона шуморо дар кора. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. ассалому алайкум раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарону хоҳарони аҳли ислом, ман аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки ба ҳамин фарзанди ман Юсинҷон каме ҳам боша кӯмаки худро расонед. Юсинҷони ман 5 сола ҳаст. то ҳулия гап намезана, наврах гардон шидай, шаву рӯз ба памперсай. доимо ба зарби уколу дору вай дар як рӯз 5-6 маротиба судигиш метия. чашмош намебинад, зеҳниш камай. аз шумо ман эҳтиромона хоҳиш мекунам ба хотири Аллоҳи бузурги меҳрубон бачаи мара каме ҳам боша кӯмак кунед. 3 сол меша личениш мекунам. духтурои Россия мегӯянд ки пули калон дар кора ки ия табобат куниву баъд ин шифо биёва. аз шумо хоҳиш мекунам ки бачаи мара каме ҳам боша кӯмак кунед ки бачаи ма камтарак ҳам боша шифои комил биёва. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. як хонага квартира бо масоҳати ҳамагӣ 17 метри квадратӣ дар цоколни этаж, яъне полуподвал, аниқтараш таги якум ошёнаи бинои новостройка. хеле майдача трезак дорад. хона ремонти миёна дорад ва бо ҳама шароит мебошад. ҷойгир аст дар Гипрозем, пушти заправкаи Тоҷирон, кӯчаи Навбаҳор. срочно фурӯхта мешавад бо нархи ҳамагӣ 85 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор, ҷамоати Ғайрат, участкаи 25 солагӣ. дар 6 сотиқ замин, 3 дар хона, 1 веранд. бе ремонт коробка мебошад. гирдиш маҳкамай. срочно фурӯхта мешавад бо нархи 140 000 сомонӣ. бо савдо дорад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экрана. рақамҳои Россия, WhatsApp дорад. боз хотиррасонӣ мекунем ки об, свет ҳаст. мактаб, поликлиника дар ахири кӯча. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Зарбдор, маҳаллаи Ибронов. хона аз 4 ҳуҷра иборат аст. баня дар дарунаш. хона бе ремонт 8 сотиқ замин дорад. ҳавлӣ мебошад. гирдаш маҳкам. кладовка, аловхона дорад. мактаб дар наздикиш. об дорад. нархаш 160 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, 3 сотиқ замин, 2 этажа ҳавлӣ, 6 дар хона, об, свет ҳаст. мактаб, маҳоза дар наздикиш мебошад. хона сари раҳдай. нархаш 500 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. соҳибаш сахт сум дар корай, барои ҳамин арзон мекунашад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. рақамҳои 78 87 WhatsApp дорад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ҳамадонӣ, пештара Московский. гирди хона полни маҳкамай, дарвоза дорад. 2 этажа мебошад. ванна, туалет, кухни ҳамаш дар он ужда ҳастай. якум ошёнада 3 дар хона, ванна, кухни дорад. дуюм ошёна, як зали 9 метра, боз як хонаи 5 метра ва боз яктаи дигаи 3 метра. хулас ҳама шароитош 100%. ремонташ ремонти нав мебошад. 15 сотиқ замина, 110 дарахти мевадиҳанда дорад.
агаро душкалонаи ҳавлӣ полнист яшакардагия гирди хона оғили дуэтажаам дорад, аловхонаам дорад, катам дорад. Документош 100% лави каналай об проблема нест. Канали калон ай пеши хона мегзара, ай ду тарафи хона об мегзара. Яъне нархаш 380 000 сомонӣ мебошад. Обши 6 дар хона дорад, балкон дорад, берундам ванна туалет дорад. Хулас медрои зиндагӣ мекунӣ. Полош ламинатай, лесницаи беруншам ва даруншам кафел дорад ва баъди ремонт ягон кас зиндагӣ кардагӣ нестай. Марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Левакан, пештар аз Сарбанд, тарафҳои Водникожда. хона се хонага мебошад. кухни, аловхона, баня, ҳоҷатхона дорад. ҳама шароитош хуб аст. об, водопровод, ҳавлижа гузарондагӣ аст. хона дар 6 сотиқ замин қарор дорад. гирдаш семинблок хати маҳкам кардагиай, дарвозаам часпондагиай. нархаш 225 000 сомонӣ мебошад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 2 этажа мебошад. Якум ошхонада, як хона, як кухни, ваннаву туалет дора, коридорам ҳаст. ремонт кардагиян, ремонти миёна. як хонаи дига алоҳида коробкаҳе, не ки абою шпаклювка цементаш ҳаст, дару тиреза ҳам дорад. дуюм ошхонаҳаи коробкаи 2 ё 3 хонаи дига мешавад. дар берун бо ҳоҷатхонарам дорад. 3 сотиқ замин мебошад. ай остановкаи испечак 1,5 километрай шаҳрда дохил мешавад. аниқтар бигем, маҳаллаи Мехкалон, кӯчаи Испечак, хона бо ғишти пухта сохта шудааст. болош 10 метрай, ду хонаи 5 ба 5 мешавад. обуш наздикии хона овардагиай, хонада гузарондагӣ нест. марҳамат дӯстони гиромӣ, хона фақат алишияй бо 2 хонага ё 3 хонага квартира алиш мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, як хонага квартира бо масоҳати 34 метри квадратӣ дар 4-ум ошонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар 32-ум микрорайон. сари роҳ мебошад. райони элитния ба гуфти соҳибаш ва боз хоҳиш мекунад ки илтимос беҳуда занг назанед. охири нарха, яъне 150 000 сомонӣ мебошад ва дига арзон намешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, як хонага квартира бо масоҳати 54 метри квадратӣ дар 4-ум ошонаи бинои новостройка. хона бе ремонт, коробка, айни ҳол сохтмони биноам рафтааст ва ҷойгир аст дар 18-ум микрорайон. чӣ хеле ки гуфтем, нархаш 185 000 сомонӣ мебошад, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 2 хонага квартира бо масоҳати 46 метри квадратӣ дар 4-ум ошонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад. соҳибаш мегӯяд ки 2 хонагаи калон мебошад. ҳам кухняшам калон, ҳам хонаҳошам калон мебошад. балкон надорад ва нархаш бошад 306 000 сомонӣ мебошад. ҷойгир аст дар Гипрозем, дар бинои советӣ дар 4-ум этаж. доми 4 этажа, новостройка нест, бинои советӣ мебошад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пештара Қурғонтепа, 2 хонага квартира бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар 6-ум ошонаи бинои новостройка. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар кӯчаи Кайхонавардон, назди нотариус ва дар 4-ум ошона ҷойгир аст. зали 57 ба 37 дорад. спальниш 3 ба 4,5, кухниш 27 ба 37. ҳамом, ҳоҷатхона ҷудо мебошад. нархаш 220 000 сомонӣ савдоам дорад.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри бухтар 3 хонага квартира бо масоҳати 65 метри квадратӣ дар 5-ум ошонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар кӯчаи Дӯстии халқҳо. Чистична с имуществом фурӯхта мешавад ва нархаш бошад 245 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад, алишам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 2 хонага квартира бо масоҳати 57 метри квадратӣ дар 13-ум ошонаи бинои новостройка. хона бе ремонт мебошад коробка ва ҷойгир аст дар 61-ум микрорайон лаби Душанбинка. доми тайёрай медрои ремонт мекунӣ, кухня, ванна, туалет алоҳида мебошанд. нархаш 300 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Конибодом 1 хонага квартира бо масоҳати 35 метри квадратӣ дар 1-ум ошонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад, фурӯхта мешавад бо тамоми шароит. 1 хонага об ҳавз дорад. нархаш 110 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. ҷойгир аст дар ҷавонон, ноҳияи Конибодом. замини фурӯшӣ дар ноҳияи шаҳри нав 12 сотиқ замин ҷойгир аст дар ҷамоати ҷуст деҳаи Элокӣ. нархаш 180 000 сомонӣ мебошад, арзон ҳам мешавад, алишам мешавад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯзанавормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо кардем. то боздид, барори кор шумода.